даромадгоҳи асосӣ ба осоишгоҳи хоҷавоби гарм, ҷое ки макони тамринҳои дастпарварони мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзишӣ оид ба Гӯштин интихоб гардидааст. мақсади омадани мо ба ин макони дилоро рӯи навор овардан аз як рӯзи тамринҳои паҳлавонони тоҷик аст. дар ин ҷои хушобу ҳаво тӯли зиёда аз 10 рӯз мураббӣ Иззат Худоев шогирдонашро барои гузарондани машқҳои дастаҷамӣ овардааст. мо низ бо мақсади рӯи навор овардани якрӯза машқҳояшон онҳоро ҳамроҳӣ намудем. пеш аз оне ки тамринҳо дар боду ҳавои тоза шурӯъ шаванд, онҳо як вақти машқҳоро дар толори варзишӣ ин макон мегузаронанд. толор барои паҳлавонон то ҷои ба таҷҳизот таъмин гардидааст ва мураббӣ Иззат Худоев аввалин машқҳоро ҳамин ҷо мегузаронад. чӣ дар роҳрав, чӣ давидан дар масофаҳои кӯтоҳ ва резину банд кор кардан дар дохили толор барои паҳлавонон тамринҳои анъанавӣ гардидааст. онҳо маҷмӯи тамринҳои болонобаршударо бо суръати баланд иҷро мекунанд. қисмате аз иштирокчиён таҷрибаи чандинсолаи Гӯштин дошта, дар қатори онҳо варзишгарони наврасу ҷавон ба тозагӣ пайвастанд. баъди гузашти вақти муқарраршуда варзишгарону лозим омад марҳилаи маҳзкаширо гузаранд. Юсуф Табаров маҳзкари таҷрибадоре ки замони худ паҳлавон буду фоидаи маҳз ва ё массажро барои паҳлавони хуб медонад. ин маҳз барои паҳлавоно тамоми узви badani чиро аз касалиҳое ки мисол дар бадан будагӣ озод мекунанд. ҳам организм дигаргунии организм ба назар мерасад. пешвақт дар ҳолати шурӯӣ ки ман бо Гӯштин мисол машқ мекардам. аз 2012 дар ҳами хуҷобигар осоишгоҳи хуҷобигар маҳзкаш шуда кор кардистам. дар вақти шӯровиам буд ҳами маҳз мекардем. ҳафтааш ба як бор маҳз мекардем. бози шигурона чиз дар як ҳафта 2 маротиба маҳзи дастиро мегузаронем. тамоми узви бадан мисол озод мешавад, аз намакҳои бадан тамоман ҷудо мешавад. аслан дар организм маҳз дар кор аст. барои маҳзкар шидан тамоми узвро омӯхтан дар кор аст, фаҳмидан дар кор аст ки ҳар як касал аз куҷо ба куҷо шидастааст, куҷо ба куҷо меравад, метавонад маҳзи нодуруст
вай ба одамда мисол майл карданаш мумкин, вай узви бадана дарондан мумкин. қисмати асосии тамринҳо дар макони зебо берун аз толор авҷ мегирад. давидан бо сару либоси сабуктар аз назди бинои осоишгоҳ оғоз гардидааст. онҳо ҳудуди 10 километрро бояд тай намоянд. роҳҳои морпечи масофаи муқарраршуда бо шавқу рағбати ҳайати даста хеле хуб шурӯъ гардиданд. онҳоро дар миёни роҳ обҳои мусаффои зери замин истиқбол мегирифт. лаҳзае аз нӯшиданаш лаззат бурда баъдан роҳро идома медоданд. дар ҷараёни давидан ба баландии кӯҳҳо ҳайати даста ҳамчунин ба партофтани сангпораҳои бузург низ шуғл варзиданд. ин шева дар изофа намудани қувваҳои физикии онҳо кӯмакрасон будааст. ин ҳама бо тавсияи мурраббӣ анҷом дода мешаванд. ҳатто мурраббӣ Иззат Худоев бо ҳамин сину сол дар баъзе баландиҳо паҳлӯи шогирдон медавид. аъзои дастаро лозим буд ки бо тамоми ҳастӣ ба зери ана ҳамин кӯҳҳои осмонбӯс дар вақти таъин гардида расанд. билохира баъди тай намудани масофаи зиёда аз 10 километр мо ба ҷои муқарраршуда ҳам расидем. баландиҳои баланди хоҷаоби гарм яке аз кӯҳҳои баланд ки дар ин ҷо тамринҳои ҳамарӯзаи мунтахаби наврасон ва ҷавонон оғоз меёбад. ҳама ин нафароне ки ҳастанд аз субҳ як тамринҳои режаи махсуси худро доранд ки онҳо аз субҳ корро оғоз карда дар ҳамин шомгоҳӣ ба анҷом мерасонанд. бубинед чӣ гуна шамоли фора меварзад ва ин ҳам барои табиати зебои Тоҷикистон, барои паҳлавонон махсусан дастпарвалони Иззат Худоев кӯмакрасон аст. хуб ку мебинем ки инҷа аслан паҳлавононе ҳастанд ки аксаран барои мо ошно ҳастанд аз хурдтарин паҳлавон ба паҳлавонони қадбаланде ки ҳамарӯза тамрин мекунанд. тӯли 12 рӯз анқариб онҳо аз ҳамун пастӣ ба ин баландӣ медавиданд, яъне машқҳои дастаҷамӣ ҷараён дошт ки мо ҳамсуҳбат ҳам шудем. Иззат Худоев яке аз мураббиёни ҷавон аст ки ҳоло паҳлӯи ман аст. ман мехостам ки бевосита бо маълим Иззат Худоев ҳамсуҳбат гардам ва ин маълим бубинед ки табиати Тоҷикистон чӣ гуна зебо аст. ҳамасола агар ки мо меомадем дар ин ҷо бисёр як табиати сабзпӯш буд ва ҳоло бошад чун мебинем нисбат ба солҳои пештара ками хазон аст, вале бо вуҷуди ин шамоли фора мевазад. як лаҳза ёдрас аз оғози тамринҳо. 12 рӯз мебошад ки мо дар ин баландкӯҳои осоишгоҳи хоҷаоби гарм машқҳои дастаҷамӣ тамрин мекунем ва ба мо хеле хуш аст ки дар душанбе дар ҳавои гарм дар фасли тобистон мо ҳар сола ба ҳамин баландкӯҳи хоҷаоби гарм меоем ва 12 рӯз дар ин ҷо машқ мекунем ва ана чуноне ки мебинед дар ин кӯҳҳо чӣ хел салқин аст, дар он ҷо барф аст, дар ин ҷо дигар аст. ба варзишгарон хеле мутобиқ мегардад ки ҳам варзишгар инкишоф меёбад, бачаҳое ки ёше ҳастанд ки инкишоф меёбанд ва машқҳое ки дар душанбе мекунанд тез монда мешаванд, дар ин ҷо мондашавӣ надоранд ва машқро зиёд мекунанд. яъне метавон гуфт ки яъне фарқияти яъне пастиҳо аз баланд дигар аст. яъне ин табиат махсусан кӯҳҳои баланд метавонад барои паҳлавонони тоҷик дар ҳолати гӯштин гирифтан дар рамдҳои зиёд яъне нафаси онҳоро озод бароянд. яъне вақте ки варзишгар 4 дақиқа дар болои гилем гӯштин мегирад дар мусобиқаҳо, вақте ки дар ин боду ҳаво ва дар ин баландкӯҳҳо машқ мекунад, ӯ 4 дақиқа ба ӯ осон меғалтад, мушкилӣ намедиҳад. барои чӣ? барои он ки дар ин баландкӯҳҳо дар ин боду ҳавои тоза вай машқ кардагӣ, тамрин кардагӣ, боду ҳаво хеле хуб шудааст ва чуноне ки мегӯянд нафаси тоза мекашад. ҳар дафъе ки дар ин боду ҳаво нафаси тоза бикашад, ҳамин дарунам тоза мешавад ва варзишгар инкишоф меёбад дар ин боду ҳавои тоза. чӯбонро қай карда миёни паҳлавонони таҷрибадор ҳайати тимро наврасону ҷавонони ҷадид ҳам ҳамроҳӣ мекарданд. мисоли онҳо Қурбонзода Акбарҷон ки ҳарчанд бори аввал инҷо омадааст, вале хотираҳои рангинро ба сар гирифтааст. пайваста таҳти роҳбарии устодам Иззат Худоев мо машқ мекунем ва нозикиҳои ин нави варзишро меомӯзем. дар ин ҷо мо мисли як оилаем. дар ин ҷо мо аз субҳ то шом машқ мекунем. дар ин ҷо ба ғайр аз бародаронам дигар ҳамтолароне ки бо ман машқ мекунанд, онҳо барои ман мисли як бародар гаштаанд. ифтихор мекунем ки мо оилаи варзишгаронем ва роҳи накӯӣ ва солимиро ба пеша кардаем ва дар ин роҳ
мо сафарбар дорем ва ҳеҷ гоҳ бо корҳои ғайр даст нахоҳем зад. барои муҳаммад ҷалилов ҳам машқ дар ин ҷо ва ин нави варзиш ифтихор аст. аллакай ӯ шаҳди пирӯзиҳоро дар намуди гӯштини ҷудо борҳо чашидааст. машқҳои дастаҷамӣ мо ҳар сол меоем бо барои устодамон ва ин сол низ нақшаҳои бисёре дорем. баъд аз ҳамин машқҳои дастаҷамӣ чанд мусобиқа моро интизор аст ва мо бояд худро нишон диҳем. баъд аз чемпионати осиё боз чемпионати ҷаҳон мебошад, боз ана гӯштинҳои миллӣ ҳастанд ва аз ҳама ана ҳамон нақшаи асоситарине ки ана ҳамон нуқтаи асосиамон чемпионати ҷаҳон мебошад. маҳаммадҷон, нақша доред дар вазни чанд кило гӯшт мегиред? ман аниқтараш аз агар самбо мо ҳам аз самбо ва дзюдо гӯштин мегирем. дар ҳар намуди ин намудҳои гӯштин мегирем ва дар самбо дар вазни 88 килограмм ва дар дзюдо бошад дар гӯштини дзюдо дар вазни 81 килограмм ҳунарнамоӣ мекунам. ҳоло чанд сол доред? ҳоло 17 сола мебошам ва насиб бошад як моҳ баъдтар ба сини 18 қадам мемонам. яъне миёни бузургсоло метавонед калонсол гӯштед? албатта ман ин сол боварии худро ҳосил кардам ва соли пештара каме ҳам бошад қувваи физикиам нарасид ки чӣ. мо ин сол тамоми тайёриҳои худро дидем ва бояд ҳамин нақшаи асосиимон, нуқтаи охиринамон ба даст овардан медал мебошад. аксаран дастпарварони Иззат Худоев дар мусобиқаҳои дохилӣ ва хориҷи кишвар тавонистанд ки дастовардҳои назаррасро нишон диҳанд. ҳарчанд ки ин мактаб хеле ҷавон аст, вале наврасону ҷавони қавиро тарбия мекунад. аз ҳамин палангчанголон я ба қавли дигар шерони жаёни ин мактаб аллакай натиҷаҳои назаррас доранд ки бубинед паҳло ба паҳлӯи ман бо як нигоҳи мардона ҳама мақсадашон нек аст. мусобиқаҳои байналмилалӣ аст. дастоварди назарраси шогирдон ва он мақсаде ки иҷро накардед ва баъд аз ин давраи мушкили пандемия дар нақша доред. дар нақшаи ман асосан мехоҳам ки шогирдони худро наст тамрин кунам ва дар мусобиқаҳое ки сафарбар мекунам бемедал барнагарданд ва мехоҳам ки парчами тоҷикистони азизро баланд бардоранд. ана ин сол бошад дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба гӯштини самбо се шогирди ман сазовори ҷои аввал гаштанд. бобохонов бахтовар ва халилзода супидин ва муҳаммад абдуҷалилов рӯйхат гирифтанд ба чемпионати азия. дар он чемпионати азия дар давлати ӯзбекистон шаҳри тошкент ки шуд сазовори ҷои намоён гаштанд. ҳар се инҳо ба он ҷо сафарбар карда шуданд ва сазовори ҷои дуюм гаштанд. ман хеле хурсанд шудам ва мехоҳам ки дар мусобиқаҳои ҳами ки берун аз ҷумҳурии тоҷикистон мешавад, на балки гӯштини зудо, самбо, гӯштини миллӣ ҳам фақат мақсади ман чи аст? мақсади ман парчамро бардоштан, тоҷикистонро муаррифӣ кардан. хуб, шогирдоне ки умед ба онҳо доред ки аст имрӯз? ман аз ҳамаи шогирдони худ умед дорам. Шогирдоне ки тамрин мекунанд ва аввал ин ки ба толори варзишӣ ҳамарӯза дар машқҳо ҳастанд, аз онҳо умеди калон дорам ки парчами тоҷикистонро баланд мебард. машқи дастаҷамии мо аз соати 5 субҳ то соати 7 фақат дар ин кӯҳҳо медаванд ва чуноне ки мебинем санг мепартованд. то соати 11ро дам мегиранд. аз соати 11 то соати 1 боз машқ ҳастааст. баъд аз соати 5 то соати 7 бо машқ ҳастааст. бо устодам Иззат Худоев ва ҳамзалгиёнам тӯли 12 рӯз мешавад ки дар осоишгоҳи хоҷаобигарм тамринҳои дастаҷамӣ мегузаронем. ба мо варзишгарон ин ҷо табиати ин макон хеле ҳам наздик меояд, барое ки ба мо варзишгарон ин хел табиат дар кор аст ки мо бисёртар машқҳоро тағйир диҳем. мо дар як рӯз 3 бор тамрин мекунем. саҳарӣ мо медавем ва
дар даруни тамрингоҳ машқҳоямонро мекунем ва боз дар нисфирӯзӣ ҳам машқҳоро идома метиҳем ва ҳам боз дар бегониам машқҳои худро мекунем. Баъд аз машқҳо мо маси дастӣ мегирем ва аз соати 8 то соати 9 вақти озод дорем ки мо метавонем озод сайру гашт кунем дар ин ҷо ва мо хеле ҳам хуб тайёрӣ додаем ки ба мусобиқаҳое ки ҳам дар даруни давлати мо ҳам ва берун аз давлат мешаванд дар он ҷо рафта иштирок кунем, сазовар ҷойи аввал гардем ва парчами миллии худро дар дигар давлатҳо баланд бардорем. дар ин макон паҳлавонони наврасу ҷавон аз обҳои сафобахшу табобатӣ истифода мебаранд. ҳамчунин ошхона бо таомҳои парҳезӣ барои варзишгарон дар ин ҷо баъди тамринҳо ороста мешавад. рӯзҳои гарми тобистон ҳам варзиш ва ҳам истироҳатро барои паҳлавонон ҳадя мекунад. ман чандум бор мешавад ки бар осоишгоҳи хоҷобигар меоям. махсусан барои шумо дар ин ҷо чӣ маъқул аст? дар ин ҷо ҳам боду ҳавои тозааш. бале, бо кӣ машқ мекунед? ҳамсол бо кӣ аст шумо дар ин ҷо ҳамтолори шумо? ҳамтолори мо ин ҷо муҳаммад мебошад ва акбар мебошад, лоиқ мебошад. тӯли 3 сол аст машқварзӣ мекунам. ман ин ҷо дуюм бор аст ки ба ин ҷо меоям. хело боду ҳавои хоҷоби гарм хело ба ман махқул шуда. дар ин ҷо мо машқро зиёдтар мекунем. мақсад аз ҷамъ омадани ин тамринҳоро мураббӣ дар якҷоягӣ бо роҳбарияти истироҳатгоҳ барои омода намудани тими кишвар ба мусобиқаҳои байналмилалӣ ва бахусус ба чемпионати ҷаҳону осиё миёни наврасону навҷавонон роҳандозӣ карданд. ин охири кор набуда, ҳамчунин то наздик шудани мусобиқаҳои дигари байналмилалӣ методҳо барои омӯзиш аз техникаву тактикаи ин навъи олимпӣ барои онҳо ба роҳ монда мешавад, то дар ин роҳи пеша карда ба зафар расанд. ин шамоли форами, яъне кӯҳҳои баландкӯҳи хоҷаоби гарм аст. бошад ки анамин фазои ин боду ҳавои тоҷикистон, анамин форами шамол, яъне ин шамоли зебо муждаи пирӯзиро барои мардуми тоҷик биёрад. бошад ки бо чунин вазидани чунин шамоли форам паҳлавонони тоҷик илҳом пайдо кунанду дар мусобиқаҳои байналмилалӣ, яъне рақибонро шикаст дода, ин бори дигар нишон диҳад ки тоҷикистон ва сарзамини паҳлавонпарвар буд, ҳаст ва боқӣ мемонад. дар якҷоягӣ дар ҳамин кӯҳҳои баланд мо садо мекунем: тоҷикистон ба пеш!